салом. Хабарҳои радиои озодиро аз рӯзи ҷумъа 20 май тақдим мекунем. мақомоти интизомии тоҷикистон дар ноҳияи файзобод 4 нафар аз хешовандони Муҳиддин Кабирӣ, раиси ҳизби дар Тоҷикистон Мамнӯи Наҳзати Исломиро барои бозпурсӣ даъват карданд. мақомот аз онҳо дар бораи намоишҳои эътирозии шаҳри Бони Олмон ва Истанбули Туркия дар рӯзҳои 18 ва 19 май суол карданд. бовар меравад ин намоишҳо аз ҷониби тарафдорони ҳизби Наҳзати Исломӣ ва ҳам гурӯҳи 24 ташкил шуданд. барои бозпурсӣ бародари Кабирӣ Сафар Кабиров, келинаш Дилором Қурбонова, домодаш Исматулло Нарзуллоев ва додарзодаш Маҳмуд Тиллозода даъват шуданд. мо то ҳола ягон вақт мо бозури ягон ҷо нарафтем. шукри худованд ки куҷое ки равем ором суҳбат мекунем дар чорчӯбаи қонун, дар чорчӯбаи қонуни илоҳӣ. бо ягон чиз нест. шукри худованд, аз зараби худованд умед дорем ки бо як оромӣ мешавад. ақлҳои солим кор мегираву бо ҳам вомехӯрем. падари Кабирӣ Тилло Кабирови 95 сола дар суҳбат бо озодӣ гуфт ки нафаре боздошт нашуда, балки дар фосилаи чанд соат пайи ҳам барои суҳбат ва бозпурсиҳо бурда шуданд. мақомоти Тоҷикистон ҳизби Наҳзати Исломиро дар маблағгузории ошуби мусаллаҳонаи генерал Назарзода дар моҳи сентябри соли 2015 айбдор мекунанд. зимнан рӯзи 19 май дар душанбе як гурӯҳи эътирозгар аз Аврупо талаб кард ки Кабирӣ ва дигар аъзои мухолифон ба Тоҷикистон истирдод шаванд. ҳидоят Бишчевич, раҳбари намояндагии Иттиҳоди Аврупо дар Тоҷикистон, аз гирдиҳамоии гурӯҳе аз занону ҷавонон дар рӯбарои дафтари ин ниҳод дар душанбе изҳори ҳайрат кард. шоми 19 май дар як суҳбати телефонӣ бо радиои Озодӣ ӯ гуфт ки ҳаққи мардумро барои изҳори назар эҳтиром мекунад, вале агар талаби онҳо бозгардони раҳбарони мухолифини собиқи Тоҷикистон аз Аврупо бошад, Иттиҳоди Аврупо аз назари ҳуқуқӣ макони баёни чунин мазмун эътироз будан наметавонад. бо назардошти сурати ҳамкориҳои Тоҷикистон ва Иттиҳоди Аврупо ки дар 3 соли ахир барои пешрафти иқтисод, барномаҳои беҳдошт ва маорифи Тоҷикистон кӯмакҳои азим кардааст, ман воқеан намефаҳмам ки чаро касе мехоҳад Иттиҳоди Аврупоро ба истилоҳ душмани Тоҷикистон бубинад. рӯзи панҷшанбеи 19 май ҳудуди 30 зан ва ҷавони тоҷик дар назди дафтари Иттиҳоди Аврупо дар Душанбе ҷамъ омада талаб карданд ки Иттиҳоди Аврупо Муҳиддин Кабирӣ, раҳбари ҳизби Мамнӯи Наҳзати Исломӣ ва ба гуфтаи онҳо хоинони дигарро ба Тоҷикистон супоранд. ин нафарон худро ҳамчун хешовандони ходимони полиси дар ошоби мусаллаҳонаи моҳи сентябри порсол кушта шуда муаррифӣ карданд. додгоҳи ноҳияи Исмоили Сомонии пойтахт рӯзи 19 май ронандаеро ки сабаби марги як хонанда ва захмбардоштани 2 ҳамсинфаш шуд, ба 6 соли зиндон маҳкум кард. садамаи маргбор бо ширкати Ҳусейн Қурбонов, сокини 25-солаи Душанбе, 7 марти соли равон дар гузаргоҳи назди мактаби тоҷикию русии рақами 14 воқеъ дар канори роҳи мошингарди хиёбони Рӯдакӣ рух дод. Карима Қурбонова дар ҷои ҳодиса даргузашт. раҳбари синфи хонандаҳои ҷабрдида мегӯяд, яке аз ин духтарон, Ширин Хаюмова, ки ҷароҳаташ сабук буд, пурра ба дарс баргаштааст, аммо Сафина Наврӯзова, хонандаи дигар, баъди ин ҳодиса ҷарроҳӣ шуда буд ва ҳанӯз ҳам ҳолаш хуб нест. кӯдакони мо ягон қоидаи роҳро вайрон накарда буданд. агар вайрон мекарданд, ин албатта айб ба гардани устодон низ меафтид. лекин духтарчаҳо ҳамаашон кӯдакон ҳамчун аз рӯи қонун қоида дар гузаргоҳ буданд. Ҳусейн Қурбонов дар толори додгоҳ дар робита бо садама чизе гуфтан нахост, аммо хешовандонаш ҳодисаро як тасодуф номиданд. волидони ҷабрдидаҳо ва омӯзгорон аз ҳукми додгоҳ шикоят надоранд ва мегӯянд шояд ин ҳукм барои даҳҳо ронандаи дигар, ки қоидаи ҳаракат дар роҳро риоя намекунанд, дарси ибрат шавад. баъди фоҷиа дар гузаргоҳи назди мактаб чароғак насб карданд. рӯзи 20 май агар умр вафо мекард, шоири маъруфи тоҷик Лоиқ Шералӣ ба синни 75 мерасид. Лоиқро то имрӯз дар раддаи аввали шоирони муосири тоҷик ном мебаранд, ки барои таблиғи арзиш ва суннатҳои миллӣ дар шеър ва мақоми давлатӣ касб кардани забони тоҷикӣ заҳматҳо кашидааст. Лоиқ Шералӣ соли 2000 дар 59 солагӣ дар Душанбе даргузашт. дар бораи таъсири шеъри Лоиқ ба ҳунар ва эҷодиёти шоирони замони имрӯз, шоира Раҳимҷон, адибаи маъруфи тоҷик, чунин гуфт: вижагии шеъри Лоиқ, устод Лоиқ ҳам дар ҳамин аст ки устод он қадар содабаён буданд ва он қадар
ҳарфҳои дилашона, дарди мардумро, дарди ҷомеаро, дарди худашонро он қадар сода баён намуданд ки воқеан ҳам имрӯз аз шеърҳои устод фаровон ҳар нафаре ки дилхоҳ нафар метавонад истифода бикунад ва дар дилхоҳ ҳолату лаҳзаҳо ва ин бурди шоир аст албатта ки на ба ҳар шоир муяссар мешавад ва даст медиҳад ин гуна як бахти баланд. гузориши муфассалро бахшида ба 75-мин мавлуди лоиқ шералӣ аз сайти интернетии радиои озодӣ тамошо кунед. ошхонаҳои сарироҳӣ дар шоҳроҳи душанбе кӯло баъди сафари президент ба минтақа аз нав фаъол шуда мусофиронро барои истеъмоли хӯроки дастпух даъват мекунанд. эмомалӣ раҳмон дар як сафари ахири худ ба шаҳри норак ба мақомот гуфт ки монеи кори сокинони маҳаллӣ нашаванд ва бигузор аз фурӯши ғизо даромаде ба даст оваранд. ما در اینجا خود میکنیم اطلاع بریده، اطلاع علفی، دنگیچه، پوچک، زبان. مقامات محلی که فروش غذای دستی در راه عبور ماشین‌های پرزیدنت را منع کرده بودند میگویند که سبب این تصمیم در رعایت نشدن معیارهای تازگی و سانیتری میباشد. ولی ساکنان محلی در شرایط کمبود جایهای کاری فروش غذا را یکی از راه‌های به دست آوردن درآمد خانواده‌هایشان می‌دانند. و اخباری بیشتر از این را در سامانه آزادی و شبکه‌های اجتماعی فیسبوک، ادناکلاسنیکی و توییتر پیدا کنید.